Салом алейкум бинандагони гиромӣ. Хуш омадед ба канали Diqqat TV. Дар ин навор мо гап мезанем дар бораи халқи тоҷик. Тоҷикон халқи ориоасил буда аз қадимулайём сокинони аслии Осиёи марказӣ мебошанд. Тоҷикон аҳолии асосии Афғонистон зиёда аз 10 то 14 миллион нафар, Тоҷикистон зиёда аз 9 миллион, Узбекистон аз 2 то 11 миллион нафар ва дар умум тақрибан 35 миллион нафарро дар бар мегирад. мувофиқи оморҳои расмӣ ва ғайрирасмӣ, халқи тоҷик дар давлатҳои гуногуни ҷаҳон паҳн шуда, аз он ҷумла дар Афғонистон аз 9 то 14 миллион, дар Тоҷикистон 9 миллион, дар Узбекистон аз 2 то 11 миллион, дар Покистон 1 миллион 220 ҳазор, дар Эрон 500 ҳазор, дар Русия 201 ҳазор, дар Олмон 100 ҳазор, дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 54 ҳазор, дар Қирғизистон 52 ҳазор, дар Хитой 51 ҳазор, дар Великобритания 40 ҳазор, дар Қазоқистон 31 ҳазор, дар Швеция 26 ҳазор, дар Канада 15 ҳазор, дар Туркманистон 5300, дар Белгия 5 ҳазор, дар Италия 4800 ва дар Украина 4200 нафарро дар бар мегирад. Забони халқи тоҷик забони тоҷикии форсӣ дарӣ. Динашон дини ислом. таърихи пайдоиш. аз нуқтаи назари олимони ғарб, мардуми тоҷик ягона миллатест ки насли аслии халқҳои бӯстонии эрониёни шарқӣ буда, суғдиён, хоразмиён, бохтариён ва дигар қабилаҳои шарқии эронӣ ки вуҷуди худро аз ҳазораи якуми пеш аз милод дар таърихи Осиёи Миёна пай намуданд, дар бар мегирад. забони бӯстонии тоҷикон якчанд шева дошт ва шеваҳои асосияш суғдӣ, хоразмӣ ва бохтарӣ буд ва ба ҳамдигар хешӣ дошт ки ба гурӯҳи забонҳои эронии шарқӣ дохил мешуд. дар вақти пойдор гардидани дини ислом ва паҳн шудани забони форсӣ ки бо муҷоҳидони форс омада буд, ин шеваҳо аз байн мераванд ва забони тоҷикии ҳозира ба мисли забони мардуми форс ба гурӯҳи забонҳои ғарбии эронӣ дохил мешавад. то ҳол забони яғнобӣ вуҷуд дорад ки яке аз шеваҳои суғдӣ ба шумор меравад ва бисёр калимаҳои суғдӣ дар водии Зарафшон вақти суханронӣ истифода бурда мешаванд. инчунин забонҳои бӯстонии сакоиҳо дар мардуми Бадахшон эҳтиёт шудааст ки забонҳои шуғнонӣ, рӯшонӣ, ишкошимиро дар бар мегирад. аввалин бор номи тоҷик ҳамчун тоҷик Оли Маҳмуди Қашғарӣ ки ҳамкори Ибн Сино буд, дар китоби худ сабт кардааст ва маънои онро ҳамчун форсизабонон маънӣ дод кард. дар ашъори шоирони порсигӯй ҳам калимаи тоҷик бисёр вомехӯрад. бузургвор Саъди Шерӯзӣ дар яке аз шеърҳояш чунин мегӯяд: шояд ки ба подшоҳ бигӯянд: турки ту бирехт хуни тоҷик. дигар бузургвор Абдураҳмони Ҷомӣ дар бораи дӯстии худ бо шоир Алишер Навоӣ чунин навиштааст: ӯ як турк буд ва ман тоҷик, ҳарду доштем хуши наздик. лафзи тоҷик ё тоҷак ё тоҷик лафзест қадимӣ ки ба мардуми ориёӣ ё эрони кӯҳан ва ё хуросони бузург тааллуқ дорад. нависандаи дигар мегӯяд: тоҷик шакли миёнаи калимаи ориёии тоифае аст. н ханков мегӯяд ки ин ном аз тариқи тоҷикӣ дарӣ гирифта шудааст ва лафзи тоҷик аз калимаи тоҷ ки зиннати сар аст гирифта шудааст. хенри флейд баҳси тоҷик, тоҷик, тоҷи, тоҷикро чун фурӯшанда медонад ва мегӯяд: тоҷикон асри ҳозир мардуме ҳастанд ки бо хушсимоӣ маъруфанд, қиёфаи ҷиддӣ, абрувони мушаххоси мушкӣ ва чашмони ғизолӣ доранд. тоҷикон дар воқеъ мардуми машҳуранд ки на танҳо дар сартосари Машриқзамин, балки дар тамоми олам сукунат доранд ва то кӯҳҳои Тибет паҳн шудаанд. бояд ёдовар шуд ки калимаи тоҷикро чун афроди асилзода, асилзодагон мегӯянд. Садриддин Айнӣ маънои калимаи тоҷикро хеле муфассал ва аз ҷиҳати таърихӣ ва забоншиносӣ, этимологӣ таҳлил мекунад ва исбот менамояд ки калимаи тоҷик аз тоҷ бармеояд. дурустии ин суханро нависанда ва олими эронӣ Алиакбар Деҳхудо тасдиқ мекунад. асли ин калимаи паҳлавии тоҷик мансуб ба қабилаи тоҷ аст ки аз калимаи Эрон будааст. халқи тоҷик дар давоми таърихи чандин ҳазорсолаи худ басу фарозу фуруди рӯзгорро дидааст. тоҷикон аз асрҳои миёна инҷониб дар зери ҳокимияти сулолаҳои сершумори турку муғулнажод зиндагӣ карданд, вале забони тоҷикиро гум накардаанд. хушбахтона халқи бо ору бономуси тоҷик ба оламиён тоҷики тоҷдор будани худро ба фарҳангу маданияти худ исбот кардааст. аксарияти тоҷикон дар Осиёи Миёна зиндагӣ мекунанд. мавқеи асосии ҷойи зист аз
шарқ ва шарқу шимолии давлати ҳозираи Эрон, дар шимоли давлати Афғонистон, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Покистон ҷойгиранд. Заминҳои расмии мардуми тоҷик водии Фарғона, Чоч яъне Тошканд, водии Зарафшон, аз Масчоҳ сар карда то Самарқанду Бухоро, заминҳои хати резишгоҳи болооби Амударё, Дарёи Панҷ, Мурғоб ва Кобул ва гирду атрофҳои ҳавзаҳои дарёҳои Ҳилмонду Арғандоб Афғонистон аст. Тоҷикон дар Тоҷикистон. Дар тамоми қаламрави Тоҷикистон тоҷикон сукунат доранд. Дар минтақаҳои Зарафшон ва Рашт омехташавӣ бо дигар миллатҳо кам дида мешавад. Дар минтақаи кӯҳии Кӯлоб ҳам омехташавии тоҷикон ноаён аст, ҳамчунин дар Бадахшон. Тоҷикон дар Афғонистон. ҳамаи форсизабонони Афғонистон ба лафзи тоҷикӣ дарӣ ҳарф мезананд. Вилояти Ҳирот дар тасарруфи тоҷикони ориёӣ аст. Тоҷикон дар Ӯзбекистон. Тоҷикони Ӯзбекистон то ҳол симои тоҷикии худро ҳимоя кардаанд. Дар шаҳрҳои Бухоро, Самарқанд, Намангон, Термез ва ҳатто шаҳри Тошканд тоҷикон аксари кулли мардуми ин шаҳрҳоро ташкил медиҳанд. Тоҷикон дар Эрон. Дар Эрон ду гурӯҳи бузургнажоде вуҷуд дорад. Яке тоҷикони навъи қадим ки соли 640 ба Ҳиндустон рафтанд ва дигаре эронiyonанд. Тоҷикони даштӣ, моҳрутоб ва сафедтар аз тоҷикони кӯҳистонӣ ҳастанд. Тоҷиконе ки дар марзи шарқии Эрон, Хӯросон ва Форс зиндагӣ доранд ба лафзу симои тоҷикӣ дохиланд. Тоҷикон дар Русия. Тоҷикон дар Русия зиёда аз 350 000 нафарро ташкил мекунанд ки шаҳрванди ду давлат ба ҳисоб мераванд: Тоҷикистон ва Русия. Аксарияти онҳо бо сохтумон ва тиҷорат машғуланд. Нажоди тоҷикон. Олимони ҷаҳон шакли инкишофёбии биологии мардуми тоҷикро ба гурӯҳи Помиру Фарғонавӣ ва Баҳри Миёназамин ки дар дохили нажоди аврупоӣ дохил мешаванд ҷой кардаанд. Дар донишномаи Брокгаус ва Эфрон ки дар асри 19 ба нашр омадааст, дар бораи шакли зоҳирии тоҷикони кӯҳистон чунин навишта шудааст: тоҷикони кӯҳистон бисёр қашшоқ ҳастанд, вале аз ҷиҳати шакли зоҳирӣ шакли халқҳои бостонии эронiyonро эҳтиёт кардаанд. Бисёри онҳо қадди миёна ё ин ки баланд, рӯи зебои байвазӣ, чашмони кушодаи рангаш қаҳвагӣ ва кабуд, бинии рости зебо, баъзе вақт уқобшакл, пешонии васеъ, мӯҳои сиёҳ, қаҳваранг ва малла доранд. Ташаккур барои диққататон. Агар навор маъқул шуда бошад, лайк монед, подписатсия накарда бошед, подписатсия кунед ва наворро тақсим кунед. Хайр, худоҳофиз.